Opel Ashka соли барориш 2008. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик. Инҷа CD плеер дорад, центр замок, мультирол, рӯлош лифт, пробегаш 312 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденияш лаҳтагин дӯстон. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Ман ин шторкаҳои қафош. Мотор 1.9, сӯзишвориш дизел. Расход чандта? Расход 6.5 литр ки 100 километр мегардад дӯстони азиз. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 52 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 864 00. Opel Zafira соли барориш 2003. Ман ин намуди берунаи мошин. Комплектатсияш инҷой дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик. Инҷа CD плеер дорад, мультирол, пробег 275 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш лаҳтагин дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ бензин, гази Евро 4. Расход чандта газ киди? Расходаш 10 газ ки 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 63 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 006 00 46. Opel Astra G соли барориш 99. Ин намуди берунаи мошин. Комплектатсияш сотка будааст дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик. Инҷанда USB плеер дорад, CD плеер, пробег 172 000 километр пробег. Кондиционерош кор мекунад дӯстон. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденияш лаҳтагин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мана ҳуҷҷатош як солина, мотор 1.6, прасой, сӯзишвориш газ бензин. Расход чандта? 85. Расходаш 10 газ ки 85 километр мегардад дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 46 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 844 43 43. Opel Ashka соли барориш 2007. Вале намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик. Инҷа центр замок дорад, пробег 211 ҳазор километр пробег, мультирӯл, рӯлош лифт. Мана мани ҳолати салони мошин, сиденьяш лахта. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мотор якуну Ecotec, сӯзишвориш дизел. Расход чандта? Расход 7 литр ва 100 километр мегардад. Мани ҳолати мотори мошин, равғаношам нав иваз кидаги, дӯстон. Нархи мошин 50 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 565 12 13. Мерседес Бенз, соли барориш 2007, дӯстони азиз, AMG пакет. Вале намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин салони қафош, сиденьяш кожаный, бомош панорама. Ин ҳолати салони пеш, чор электропакет, сиденьяш лифт, оиначаош электроника, коробкаш автомат. Инҷа центр замок, обогрев сидений, монитор, сидиплеер, ҳама наворотош ҳаст, дӯстони азиз. Пробегаш 86 ҳазор километр пробег, мультирӯл, рӯлош лифт. Боз ини мӯлишанда ҳамин вай нест, рӯлаш мебелный мана. Бомош панорама, бисёр дар як ҳолати хуб. Калиташ стоп старт, дӯстон. Мотор 3,5, сӯзишвориш бензин. Ман ин ҳолати мотори мошин, дӯстон. Нархи мошин 150 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 803 22 99, 92 873 20 02. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зодрӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.